برادرها روی درخواستن 4 بالونه 4 بالونه 300 کوبه 4 کوبه 400 4 و یه بالونه شه پیشنده لیباد کشه افسن полный привод یعنی که پیش پوش چاق میزنه پیش پوش چاق میزنه اگر من همین به اگر خواهیتون که همینه و ایشه معلوماتشو با پروگی گیم همین به کانال با پادپیساسی کنید تو حتما کانال پادپیساسی کنید تو همین چیز کلان ابزارشو با پروگی دیده میبرویم با پادپیساسی کردن آیس نبرود برادرو دستگیری اشوها معلومات های پیشنهاد کردن از ما اسکوتر نوبتی اسکوتر اینم پیش کلام مورد این سه 2019 пробегаш 52000 пробег ножкаи логика занжира защитникош ҳай мана протекторои балоно топа този нақс мана мордаш инам 7000 мешад савдо мешад бо ин 7000 савдо мешад инам ҳамон номери инива 92 606 66 به زنگ زنید اگر همکاری کردن خواهید حتما سودای زیاد میشد یعنی که از اون تر کردم میتونیم هم گفتیم پیش پوش کالوتکگی من پیش پوش کالوتکگی من اینجا بیام ببینم من این کالوتکا من بیام کالوتکا شای من نمبر 92 606 66 به تلفن کنید تو حتما سودا میکنید من اسکوتر نوبتی اسکوتر انژکتور پلاسماس کلام مورد دو пробегач 5182 ножкаҳои иловагӣ ники нестас защитники занҷира пешпуш калоткагин хеле гуфтим мотор инжектор аксолаш 2016 будааст 2016 бане солаш 2016 7000 кисан бо савдо мешавад 92 606 66 25 хеле ки видеоҳои пештарои ам гуфти ҳамин одам ба занг мезанед то савдо мекунад ҳатман савдо мекунад агар ки масалан шумо масъалаи бизнес бигӯед сахт арзон карда додан мегиранд яъне ки сахт савдо мекунанд арзон карда метиҳанд скутер навбати скутер мордаду пластмас калон пеши пуш калоткагин бағаҷои пеш ҳаст бағаҷои пеш аст мотор турбодор чеката бардор кане 36000 пробегаш ҳай мана 36000 пробегаш ҳай защитникои занҷир ҳай мана ношкаҳои иловагӣ як донаш ҳаст тарафи росташ нест неки 6000 гуфтосим бо савдо мешавад 92 606 66 25 мана ҳатман телефон кунтон занзитон гиртон хеле ки видеои пешини ман гуфтем доставка ба ҳамаи минтақаҳо ҳаст ҳамаи минтақаҳои тоҷикистон доставка дорем нархҳо камутон хестагӣ нисбат ба ҳафтаҳои пешина он ба дила ғам надода заказ кардан гиртон доставка ҳаст мана скутери савдошудагӣ гуфтосиям ҳатман ки вай кунтон видео кунтон гуфтам мана мордаду пластмас калон инжектор бас мана бачо ки пешаш ҳаст пробег 54000 то пробегаш ҳаст защитникои занҷир так ду ношкаҳои иловагӣ ҳай солаш 2020 гуфтанам солаш мана 2020 будааст мана пушташандаам сидени чош ҳаст пушташанда сидени чоша
нархи савдо шудагиш 6650 будааст. мана 6650. мана шумо ҳам метавонед ҳамина заказ карда, مثلا яъне ки ҳамихе намуд, агар ҳангоми заказ шуда ҳамихе намуд сборка карда метим, ҳатман занг занитон 92 66 66 25 66 66 25 метавонед ҳамихе намуд дархост кунтон дастафка дорем. мана ин скутер ворух бо рафтост. мана омода метавонед шоям дархост кунтон. скутери навбати мордату пластмас майда солаш мебинем, солаш 2009 будааст. мотёраш турбодор, пешаш колодкагин, они протектори балонои пеш, такози пробегаш чанд сосинҷо пробег 79000 пробегаш, они ношкаҳои иловагӣ, протектори балони пуш нахпана обасана. протектори балонои пуш. занҷир. ҳозир занҷир защитникои занҷира ҳозир мерам. 92 66 66 25 метавонед занҷир савдо кунед гиред. Дигар якти дигар скутер навбати. скутер морда 2 пластмас майда. багоҷи пешҳай, пеш колодки пеш дорад. балонаш колодки пеш дорад. мотёраш простой, мана мотёраш простой 2014 5800 гусам бо савдо мешавад. защитникош ҳаст. защитнико барои шумо пробегаш 19000 пробегаш. солаш 2014. ношкаҳои иловагӣ, занҷирои защитникаш ҳаст. номери телефон 92 666 66 25. хеле ки пешини амал кардем. агар подписация кунтон каналова ҳама ҳамин якчанд намуд дорем скутеро барои фурӯш. мана агар ки маъқул бошад агар вай мекунед. подписация кардан ҳатман айс набурояд. 92 666 66 25 канал Саҳроб ТВ. гузаштан гиред. мана скутери навбати морда 2 пластмас майда мотёраш турбодор будагӣ простой кардагӣ, яъне ки системи турбоя канда мондагӣ. солаш 2010 пешанки бачок монакаш, яъне ки ва вали номошам айс мебурад аз зиёдатиша. защитникои шамбарои шамол ҳаст. ношкаҳои иловагӣ ҳаст. солаш 2010 5800 гусам бо савдо мешавад. ҳозир пробегиша бинем. пробег 97000 баъди 3000 километр пробего обнулит мешудааст. мана защитникои занҷир, ношкаҳои иловагӣ ҳамаш ҳаст. худо хоҳад. номери телефон 92 666 66 25. хеле ки айнам пешина вай кадосем. ҳамаш ҳамин номер ба занг мезанем, то худо хоҳад савдо карда доставка мекунем. протекторои гуфтим, ҳозир протектори балони пуштам нишонтим. чӣ хел ҳолатанда кадом ҳолат бесос ҳозир? протекторои балонои пуш. мана якти дигар скутери навбати. скутер морда 2 2012 пластмас майда мотёраш турбодор, пешаш колодкагин, мани протекторои балонои пеш. рангаш хеле ки достон сурху сафед. пробег 42000 та пробегаш. ношкаҳои иловагӣ. защитникои занҷир ҳаст. нархаш 5800 бо савдо мешавад. кисам чӣ хеле ки бо кисам абагриф рӯлашам бас. мана абагриф рӯлашам будааст. номери телефон 92 666 66 25. мана подписация кунтон каналова дастгирӣ кунтон ҳатман скидка мешавад. ҳангоми подписация кардан доставка низ дорад минтақаҳои Тоҷикистон ба. мана бо якти дигар скутери навбати морда 1 пластмас майда солаш 2004
соли 2004 он протектори балонош ношкаҳои иловагӣ нест аст, лекин занҷира защитникашай пробегаш штикприбораш нав будааст. Толи штикприбораш нав, толи вай обнулитка деги. Мани протектори пушт, балонои пушт. Материалш хеле ки гуфтим простой. 5000 гуфтам бо савдо мешавад. 92 666 65. Каналово подписаться кунтон, ҳатман скидка када метием. Скидка када доставка мекунем. 92 666 66 25. Ана занг мезанем, худохат ҳамаша чоқ када отправка доставка мекунем. Мана бародаро то ҳаши тамошо кунитон, худохат аз ин нархҳои аҷоиб кади мегӯем. Скутери навбати морда 2 пластмасс майда, рангаш худаш маълум сиёҳ, материалш турбодор, пешаш калоткагин, солаш 2015 будааст. Солаш 2015 бачо ки пешаш ношкаҳои иловагӣ аз они пушт ҳай. Мани протекторои балон. Так, ҳозир пробегашам гӯем. Пробегаш 55000 будааст. Пробегаш 55000. Калитош нав. Замокои калит нав. Защитникои занҷираш ҳай. Нархаш 6500 гуфтасам бо савдо мешавад. 92 666 66 25. Мана занг зани савдо кунӣ гире. Худохат ҳама каналова гузареше. Каналова подписаться кунтон душанбе ситига. YouTube, Instagram, TikTok ба ҳамаш бе дорим. Худохат номаш Суҳроб ТВ. Мана вай бошадагар. Хоҳишманд бошатон агар мана телефон кунитон ҳатман шумова савдо када, арзон када доставка мекунам. Мана яки дигар скутери навбати. Скутер Морда 3 последний модель. Соли 2019 мана пластмасс калон инжектор, пеши пуш калоткагин. Озмо нишон метим. Мана бачоки пушташ ҳай. Защитникои занҷирҳай, ношкаҳои иловагӣ ҳаст. Мана пробегаш 18000. Пробегаш 18000, абагрваяш пульт, яъне ки чипка заведить мешавад гуфтасам. Чипка де. Мани защитникои мани протекторои балон, топатозизу. Жидкои стои пушт. Жидкои стои мани балонои пеш. Мани протектораш. Ана мегӯям ки данлои бакошам бекалит кушода намешавад. Бензинош пур. Хеле ки гуфтан севашам. Бензинош пур. Худохат мана последний модель. Ҳарои дархосто мана защитникои шамбори шамолаш ҳай. 7500 кисам бо савдо мешавад. 92 666 66 25. ҳатман занг зани савдо кунед гиред. ҳатман савдо мешавад. Худохат доставка низ дорам. Мана яки дигар портера скутери навбати Морда 2. Мана дар гирондагӣ заведит кадаги ҳозир абро звукошон нишон метим. Мотор турбодор пластмасс майда. Морда 2 2016 гуфтасан соҳибашон. Мана протекторои балонои пешшанда яшай. Так, фаро далкистагӣ ҳозир пробегаш 7500. Пробег 7500 нишон додааст. Мана рангаш худаш маълум. Хеле гуфтем 2016 ношкаҳои иловагӣ ҳай. Ношкаҳои иловагӣ кенакаҷон. Защитникои занҷир ҳай. Соҳибашон 5800 гуфтасиён. 5800 бо савдо мешавад. 92 666 66 25. Мана телефон кунтон ҳатман савдо мекунам. Доставка дорим бо
дастсафка минтақаи Тоҷикистон дорем. видеои то охирчи тамошо кунтон. Ман вай скутери навбатӣ, скутер Morda 2 пластмас майда. Солаш 2010. Мотораш турбодор, защитники ваяша, защитники занҷир. Пробега 3000. Пробег 3000. Сиденияҳои пушти ховшудагӣ. Ана протекторои балонҳо беҳтарин. ношкои иловагӣ ҳаст. ношкоҳои иловагӣ нархаш 5800 ифтосим 5800 ифтосим. Мана протекторои балонҳои пеш. Протекторои балонҳои пеш мана чотки ҳамаи сатҳоиза. рангшудагиҳош мана хел метеоро турбоҳош. бародаро подписка кардан ҳайс набурод. ҳатман занг зинтон 92 606 66 25.